алишери даҳанбоз? Не, ин умуман дигар алишер. даҳанбоз не, гуфтам ку пой ҳам дорад, даст ҳам дорад, камбудӣ надорад. алишер худат гап зан. ма помам дар ҷошай, дастмам дар ҷошай. бугу ягон камбудӣ надорау? Не, ягон камбудӣ надорад. ҳам пояш дар ҷояшу, ҳам дасташ, ҳама чизаш дар ҷояш. ягон камбудӣ надорад. бугу кам зал мерава. бугу машқияй. бугу тананай кам зал рафта машқ мекардааст. бугу духиёй 25 сума мезана. бугу дандоноша ҳар сар мешува. бо найтари овқати неа паста қати мешува. бугу бонау ҳар шавку. духиёи ту ба мо чӣ дахл дорад? даҳанта ба шотка мешӯй, ба об мешӯй, ба чизе мешӯй, ба мо чӣ дахл дорад? ба ҷои гуфтагӣ мана тез ронед ки дер шуд. охир вақт гузаштааст. Может, вы вообще ничего не чувствуете, потому что у Питера, простите, очень маленький? Да, я им не сказала бы так. Там все хорошо. Там не маленький, и даже не средний. А какой? Я считаю, что большой. По сравнению с нашими украинскими, огромный даже. А это сколько в сантиметрах? 28, думаю. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding. One